ба андешаи табибон на ҳама беморони гирифтори диабети қанд дар бораи бемор буданашон сари вақт хабардор мегарданд. нишонаҳои бемориро намедонанд, ба мутахассисон муроҷиат намекунанд ва аз дигаргунии дар вуҷудашон пайдо шуда хабар намедиҳанд. барои ин зарур аст ки соли 1-2 маротиба ҳар фард аз ташхиси мутахассисони тиб гузарад. диабети қанд аз гурӯҳи бемориҳои мубодилавӣ аст ки хусусиятҳои баланд шудани қанди хунро дорад. агар ба маслиҳати мутахассисон диққат дода бо дастуру фармоиши онҳо барои саломатӣ тадбирҳои зарурӣ андешанд, шифо меёбанд ва умри дарози пурсаодатро соҳиб мешаванд. ин ва дигар маълумотро дар аксия баргузор намудаи маркази ташаккули тарзи ҳаёти солими ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, ки бо дастгирии мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии ноҳия баргузор гардид, қайд карда шуд. дар чорабинии мазкур дар баробари табибону мутахассисони бахши эндокринологӣ, намояндагони кӯмаки аввалияи тиббии санитарии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, ҳамчунин сокинони ҷамоати деҳоти Ҳайдар Усмонови ноҳия ва гирифторони бемории зиёдшавии миқдори қанд дар хун иштирок намуданд. дар рафти аксияи мазкур намояндагони ҷамоати деҳоти Ҳайдар Усмонов, табибони эндокринолог, директори маркази ташаккули тарзи ҳаёти солими ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, Зуфтуна Хоҷаева ва дигар масъулин баромад намуда доир ба барномаҳои миллӣ оид ба пешгирии бемориҳои фарбеҳӣ ва эндокринологӣ маълумот доданд. қайд гардид ки агар ҳар инсон тарзи ҳаёти солим, варзиш, гигиена шахсиро риоя намуда дар як сол 2 маротиба аз назорати табибони тибби оилавии худ гузаранд, метавонанд ин ба дигар бемориҳоро пешгирӣ намоянд. сокинони ҷамоати деҳоти мазкур, ки дар чорабинӣ иштирок намуданд, гуфтанд ки маълумотҳои дар аксия гирифтаашонро ба наздикону пайвандонашон мерасонанд, то онҳо низ дар навбати худ дар самти солимии ҷомеа саҳм гузоранд. мо аз ҳамин хел чорабиниҳо беҳад хурсанд мешавем. мо аз ҳама бемориҳо бохабар мешавем. мо ки ҳар куҷо ки мерем, ба маъракиҳо, ба ягон чорабиниҳо ки мерем, ҳамин суҳбатҳои ҳамин ҷуа шудагиҳои ба мардум мерасонем. дар рафти аксия мазкур илова гардид ки ба бемории қанди нави якум одатан одамон дар синни наврасӣ ва ҷавонӣ гирифтор мегарданд, аммо солҳои охир маълум мешавад ки ба ин нави беморӣ инсон метавонад новобаста аз синну сол гирифтор шавад. ба бемории нави дуюми қанд бештар калонсолон гирифтор мешаванд. ин нави бемориро нисбатан сабук медонанд, аммо ин фикр нодуруст аст. таҷрибаҳо нишон медиҳанд ки ин беморӣ низ дар ҳолати рӯя накардани табобат мисли диабети қанди нави якум барои инсон хавфнок аст. дар ин чорабинӣ дар бораи қисали қанд суҳбатҳо гузарондам, дар бораи аломатҳои беморӣ маълумот гирифтам. хӯрокҳои парҳезӣ, ҳаёти солим, варзиш моро аз беморӣ нигоҳ медорад. дар рафти чорабинӣ аз падару модарон хоҳиш карда шуд ки фарзандонашонро аз истеъмоли хӯрокҳои зудпаз ба монанди хотдог, гамбургер, шаурма, нӯшокиҳои газдори ранг карда шуда, нончаҳои хушк карда пешгирӣ намоянд, зеро ин яке аз сабабҳои гирифторӣ ба беморӣ дар синни наврасиву ҷавонӣ мебошад. тавсия дода шуд ки ба фарзандони худ бештар хӯрокҳои дар хона пухта ва сабзавоту меваҳо диҳанд. истеъмоли 400 грамм меваву сабзавотҳо дар як шабонарӯз метавонад организми инсонро ба пуррагӣ бо ҳама намуди витаминҳо таъмин намуда қобилиятро баланд бардорад ва бар зидди ҳама намуди бемориҳо мубориза барад. мувофиқи маълумоти Созмони ҷаҳонии тандурустӣ, феълан дар ҷаҳон зиёда аз 529 миллион нафар гирифторони диабети қанд сабт шуданд. аз рӯи таҳлилҳову пешгӯиҳои мутахассисон соли 2050 ин шумора ба 1.5 миллиард нафар мерасад. яъне оянда эҳтимол дорад ки тақрибан аз 10 нафар сокини сайёра 1 нафар гирифтори ин беморӣ гардад. ҳадафи асосии баргузории аксия мазкур ки пешгирии бемории фарбеҳӣ, зиёдшавии миқдори қанд дар хун арзёбӣ гардид, илова карда шуд ки ин беморӣ айни замон дар байни наврасону ҷавонон зиёд шудааст. агар сари ин масъала ҷиддан андеша накунем, аз эҳтимол дур нест ки беморӣ бештар хуруҷ кунад. агар мо тарзи ҳаёти солимро интихоб кунем, на танҳо ба бемории қанд, балки ба дигар бемориҳо низ гирифтор намешавем. барои он ҳамагӣ тарзи ҳаёти солим ин аз 5 қисмат иборат аст, яъне варзиш, гигиенаи шахсӣ, ғизои солим, обу тоб додани бадан ва албатта тарки одатҳои бад. ва баъд яке аз омилҳое ки имрӯз ба бемории диабети қанд оварда мерасонад, ин фарбеҳӣ мебошад. барои ҳамин ҳам мо имрӯз ба аҳолӣ гуфта гузашта истодем ки онҳо бояд имрӯз ғизои солимро истеъмол кунад. ҳамагон медонанд ки Тоҷикистон ин мамлакати беҳишт осон мебошад. тамоми ҳам баҳор, ҳам зимистон, ҳам тармеваҳо ҳаст, сабзавотҳо ҳаст ва ҳар як нафар имрӯз бояд на кам аз 400 грамм сабзавотро истеъмол кунад ки барои саломатии вай бисёр фоидаи калон дорад.
дар идомаи чорабинӣ ки дар назди бинои кӯмаки аввалияи тиббию санитарии ҷамъияти деҳоти Ҳайдар Усмонови ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо ибтикори маркази ташаккули тарзи ҳаёти солими ҳамин ноҳия баргузор гардид, саҳначаҳо шеъру сурудхонӣ доир ба бемории фарбеҳӣ ва зиёдшавии қанд дар хун пешкаш гардида, дар анҷом ба иштирокдороне ки ба саволҳои мутахассисон оид ба бемории мазкур ҷавобҳои мушаххас доданд, тӯҳфаҳо тақдим карда шуд. Маврид ба зикр аст ки тибқи таҳлилҳои оморӣ дар Тоҷикистон шумораи беморони дорои диабети қанд рӯ ба афзоиш буда, баррасӣ ва пешгирии он аз мавзӯи рӯз мебошад. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон солимии ҷомеаро зери сиёсати махсус қарор дода, гуфтанд ки саломатии аҳолӣ ва ҳифзи иҷтимоии шаҳрвандон яке аз омилҳои муҳимтарини рушди ҷомеаи иқтисодии мамлакат ба ҳисоб меравад. Пешгирии таъсири бад гузоштани бемории диабети қанд парҳез намудан аз истеъмоли ғизоҳои бирёну серавған шӯру тун мебошад. ҳамзамон ҳар шахс бояд вазни худро дар меъёри мӯътадил нигоҳ дошта ба фаъолияти ҷисмонӣ машғул шавад. Қудратло Раҳматлоев, Фарҳод Абдуллоев, Ахбор.